шавҳарам ҳамеша маро латукуб ва таъна мекард, ки ман наметавонам кӯдаки солим таваллуд кунам. моҳира фарзанддор намешуд. ба ин далел ҳам шавҳараш ӯро пайваста мезад. хонаводаи худи моҳира ҳам ӯро дарк ва қабул кардан намехостанд. баъди интизориҳои зиёд ӯ билохира модар шуд, вале хушунат ва озору азияти шавҳараш нисбати ӯ кам нагашт. моҳира тасмим гирифт, ки аз ӯ фирор кунад. бо сарнавишти моҳира ва дигар қурбониёни хушунату зӯроварӣ дар оила, тамошобинон дар намоишгоҳи Break the Silence шинос шуданд. дар ин намоишгоҳ, ки дар меҳмонхонаи Сирена дар Душанбе баргузор шуд, акси ин занҳо ба маърази тамошо гузошта шуда буд. ман фикр мекунам ин нахустин паём аст. паём ба ҷомеа то сари ин мавзӯъ фикр ва чораандешӣ шавад. хушунат дар оила дар ҳама ҷо ҳаст. дар оилаи ман ва нисбати наздикони ман ҳам чунин амале сурат гирифтааст. ин мушкил ва ин сарнавиштҳо барои мо бегона нестанд. бинобар ин ман тасмим гирифтам чунин лоиҳае ба роҳ монам. барои ин тарҳ пайдо кардани қаҳрамон осон набуд. аксарият аз гуфтани мушкили худ метарсанд. ташаббускорони лоиҳа маҷбур шуданд ҳатто як тасвирро пинҳон кунанд. зеро чанд рӯз пеш шавҳари собиқи қаҳрамони мо пайдо шуд ва ӯро таҳдид кард. мо аллакай ҳама корро анҷом дода будем. наметавонистем ин тасвирро аз барнома берун кунем. тасмим гирифтем, ки онро пинҳон кунем ва танҳо қиссаи зиндагиашро гузорем. дар Тоҷикистон омори дақиқ дар бораи хушунат дар хонаводаҳо нест, вале ба як пурсиши кумитаи корбозанон ва созмонҳои ҷаҳонӣ дар 4 соли пеш 97% мардон ва 72% занон посух доданд, ки барои ҳифзи оила бояд тамоми мушкилот